бародарое ки мошинҳои болкаш доранд ва мехоҳанд мошинҳояшонро тен зананд яъне платка зананд метавонем ба бародари тоҷикамон муроҷиат намоед. Ин бародар кӯмаки худро ба шумо мерасонад. номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мешаванд. ҳатман занг занед. бародарое ки бисёр ҳамин 04 писидагӣ буден бобинак сазгани соли ёфтем солаш 2012 бобинак дар пешам бинем бачаҳо номерошам навай имрӯз як салоншам мегирам танировка кардагиай бачаҳо бобинагай хафо ҳамине мошинчаҳана чӯтка карданги ин ҳуҷҷатҳош қайд танировкаш чанд камонака як сола баъд чанд сола баъдам ҷой мешидагиш 35 та номери телефон табуака 45185 бо бародаро ман номери акаимону занг мезанед хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам хай набохтмои ман мошинах шурӯъ бинед ҳуҷҷатҳош қайд танировкаш ҳамаш яксолаи хуб ина бачаҳо Opel Astra солаш 2000 май номерош транзитай бачаҳо хай набояктон бинед ҳоз як салоншам мегирем салоншам бинед нанг матҳо шармин янги шашам газ бензин задагиай бачаҳо ин шака ҳуҷҷатҳои шанхай як сола баъд чанд сола ҳамҷой мешидаги 30 та номеро телефон табуакамона ҳам номерои аввалина гуфтаед амоно мешаванд бо бародари мошин ҳам ду мошина як акамай хай номерошама мемонам занг мезанем ай бо савдо мешавад хеле масъалаи задагии пусидагӣ не надорад надоранд як даста мошина бародарое ки хундаи санад пусидагӣ буден хобинакта солаш 2008 тай бе номерушам навай бачаҳои нахай бухтомине боз як салоншам мегирем салоншам бинем хоб коробкаш автомате онагай хафоам бинем бародаро задни камера задагӣ ҳамёра моторошо чанданака дана гази холияя ҳуҷҷатҳошан хайна 6 моҳига дорад чанд соай барам ҷой мешидаги 60 та бо бародар номери акам амимонум занг мезанед хай бо савдо мешава бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад бо номери телефон табуака 54 бо бародаро ман номери акам мемонам ай ҳамин мошин ҳамин шаҳрда гаштаги акам мошин ҳамин шаҳрда гаштаги бародарое ки бисёр хундаи Solaris писидагӣ буден хоб натаёфтем солаш 2012 ҳай хоб номерошам навай нагай пешам бинем бачаҳо боз як салоншам мегирем салоншам бинем хоб ина ҳамаш қоидаи кор мекунанд ягай қафоа бинем бародаро моторошон як 6 газ бензин
наш 75000 мега хай бо савдо мешава бачо. Номеро шамаи монум занг мезанед хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад 889 00 00 70. бачое ки бисёр наварна пурсидагӣ будем хоб ин кас ҳастани суд шаёфтем судаш 2004 аям хоб номерош транзитайне ки танировка кардагӣ бачаҳо мошину ҷад салон шона бигирам салон шона бинед فراری می شوم از کوی تو ای دل فراری 16000 ракам. Газ, бензин, семоа танировка. танировкаш се моҳ аё бешам бинед ҳуҷҷатош чанд қайнака се моҳига ҳуҷҷатошам танировкашам амалиё газ, бензин. чанд сма баъдам ҷой мешиданиша ҷой мешидагиш 14 14 хоб номеро табимонем ака 915 215 18 55 12 хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ надорам. надорам Как краш ният бугу задагӣ надорам. крас карда будеш кӯ Не краска карда. кардагӣ мошини ҳами шаҳрай Аясада. бародарое ки бисёр ҳами опело хачибек пусидагӣ буден хоб инак хачибек солаш 97 май бачаҳо номерошам нав хоб инак моторшам бинем газ бензин боз як салоншам бинем салоншам бинем бачаҳо Чангутия? Ура у нас соишака. Чӣ дорам ёка? Камсани. Лук дорам. Лук хоб бародарон нақша 26000 меган хай бо савдо мешавад номеда камаи монум занг мезанем хай бо ҳа номеро телефон табу монем 934 1999 61 хоб бародарон занг мезанем бо барои шумо пурратар маълумот мекунем бародарое ки оптра шевроле пусидагӣ буден хоб инак гирифтем солаш 2007 май бачаҳо хоб инак як пеш бинед мошин такси гаштагиай боз як салон шандагида бинед салон шандагида мошин ман бидем ҳуҷҷатош чанд қайнака? панҷ моҳига ҳуҷҷат дорад чанд сма бо савдо мешавам хоб номеро телефон тастаям бугу номеро шама 919 271553 хоб бародаро занг мезанед хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам хай бо ин ахтун як мошина бинед
خب اینا برداری اوتا شورالت سالش 2007 اوجا سالون شام میگیرم سالون شام میگیرم بچه‌ها коробкаш автомата ам моторшо чанд анака 1.6 ана газ бензин евро 4 дад чанд сай бана ҷой мешавад 35 та номер телефон то ҳастам ҷавоб خب 990 44 99 زنگ میزنیم بچه ها خیلی بود برای شما فراتر معلومات میتونم این دختر ماشین برادرایی که ماشین‌های بولکش دارن و میخوان ماشین‌هایشون رو تین زنن یعنی پلاتکا زنن میتونیم با برادر تاجیکمون مراجعه نمایید این برادر کمک خود رو به شما میرسوند نمرها در روی اکران و در اپلیکیشن میشوند حتما زنگ زنید